27 август дар доираи барномаи сафари расмӣ дар ҷумҳурии Қазоқистон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо раиси Маҷлиси парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон Эрланд Кашанов мулоқот намуд. дар мулоқот вазъ ва дурнамои густариши муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. муколамаи мунтазам ва боэътимоду самимии сарони давлатҳо дар тақвияти муносибатҳои ду кишвар ки дорои фарҳанг, арзишҳои маънавӣ ва анъанаҳои деринаи ҳамҷаворӣ мебошанд, муҳим дониста шуд. зикр гардид ки робитаҳои байни парламентӣ чун ҷузъи муҳими муносибатҳои ду кишвари дӯст ба шарофати талошҳои муштараки ҷонибҳо пайваста рушд мекунанд. ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ аз самтҳои муҳими муносибатҳои байни ду кишвар арзёбӣ гардид. ҳамчунин аҳамияти фаъолгардонии сармоягузорӣ дар амалигардонии лоиҳаҳои муштарак дар самтҳои афзалиятноки иқтисодиёт, пеш аз ҳама тиҷорат, сохтмон, нақлиёт, телекоммуникатсия, саноат, энергетика, кишоварзӣ, рақамикунонӣ ва инноватсия зикр карда шуд. дар доираи музокирот ҷонибҳо ба масоили рушди ҳамкории фарҳангиву гуманитарӣ ба хусус тавсеяи равобит дар бахшҳои маорифу фарҳанг таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. бо назардошти вазъи феълӣ дар арсаи байналмилалӣ ва минтақа зарурати густариши ҳамкориҳо дар самтҳои мудофиа ва амният мавриди таъкид қарор гирифт.